ҳамкории ҳукумати кишвар бо шарикони рушд солҳои охир вусъат ёфта бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва хадамоти оғохон оид ба тандурустӣ дар Тоҷикистон дар маркази вилоят шаҳри Хоруғ маркази тиббии оғохони шаҳри Хоруғ бунёд шуда дар ин ҷо хизматрасонӣ мутобиқ ба сатҳи байналмилалӣ ба роҳ монда шудааст. Ин марказ муддати чанд сол фаъолияти назаррас дошта бахусус дар давраи хуруҷи бемории COVID-19 кормандони соҳаи тиб тавонистанд аз уҳдаи кор ба сарбаландӣ бароянд. Бо дастгирии хадамоти оғохон оид ба тандурустии Тоҷикистон дар маркази ноҳияи Рӯшон филиали маркази тиббии оғохон кушода шуд. Дар маросими кушодашавӣ раиси ноҳияи Рӯшон Фаррух Додхудоев намояндагони хадамоти оғохон оид ба тандурустии Тоҷикистон иштирок намуда аз бинои мазкур дидан намуданд. паёми имсолаи роҳбари давлати мо қайд карда шуда буд. яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи тандурустӣ ин ба талаботи замони муосир мутобиқ намудани шароити муассисаҳои тиббӣ мебошад ва роҳбарияти хадамоти оғохон дар Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки дар ин самт кор кунанд. ба қавле ки аз дӯст як ишора аз мо ба сар давидан ва кушода шудани филиали маркази тиббии оғохони шаҳри Хоруғ дар ноҳияи Рӯшон яке аз ин иқдомҳо мебошад. мақсади асосии кушодани филиали мазкур ин баланд бардоштани сифати зиндагии мардум мебошад. пеш аз оне ки мо ин марказро кушодем, мутахассисон дар маркази тиббии оғохони шаҳри Хоруғ як курси касбомӯзӣ ёки тренинг гузаштанд ва ин курс мудомулвақт аст. мо ҳама вақт ино мутахассисонро дастгирӣ мекунем ва аз он табобати замонавие ки дар маркази мо дар шаҳри Хоруғ баро монда шудааст, мо итминон дорем ки дар ноҳияи Рӯшон ҳамон тавр хизматрасонӣ баро монда мешавад. дар азнавсозӣ ва таъмири бино саҳми агентии оғохон оид ба макони зист назаррас арзёбӣ гардида аз рӯи гуфти мутахассисони соҳаи сохтмон дар бунёди он ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рустам Вомар саҳмгузор мебошад. бино ба маблағи зиёда 600 000 сомонӣ сохта шуда баҳри таъмини пурра бо нерӯи сабт дар назди бино нерӯгоҳи офтобӣ ба миқдори 5 киловатт насб гардидааст. хадамоти оғохон оид ба тандурустӣ дар Тоҷикистон дар ду самт фаъолият мекунад ва самти аввалаш ин тандурустии ҷомеавӣ мебошад ва самти дигар бошад самти хизматрасонӣ аст ва бигӯем ки баҳраи самти хизматрасонии хадамоти оғохон оид ба тандурустӣ дар Тоҷикистон ин маркази тиббии оғохон дар шаҳри Хоруғ аст ки акнун 3 сол мешавад ки фаъолияти хуб ва босамаро пеш бурда истодааст ва аввалин шуда яъне филиали амин марказ дар ноҳияҳо боз мешавад, фаъолиятро оғоз мекунад ва аввалин шуда дар ноҳияи Рӯшон филиали маркази тиббии оғохон дар шаҳри Хоруғ яъне дар ноҳияи Рӯшон фаъолиятро оғоз мекунад ва бояд бигӯем ки мақсади асосии хадамоти оғохон оид ба тандурустӣ дар Тоҷикистон ин таъмин намудани хизматрасонии босифати тиббӣ барои мардуми кӯҳистон ва мардуме ки дар шароити кӯҳистон зиндагӣ мекунанд. марказ дар муддати 3 моҳ сохтаву аз нав таъмир гардида аз 9 утоқ иборат мебошад. таҷҳизоти тиббӣ аз хориҷи кишвар дастрас гардида зиёда 6 мутахассиси соҳаи тиб бо ҷои кори доимӣ таъмин гардиданд. сокинони ноҳия аз он изҳори миннатдорӣ менамоянд ки имконият пайдо намуданд то бе сарфиёти иловагӣ саломатии хешро дар макони зист барқарор намоянд. барои мардуми шариф хурсандиёр он аст ки дар ин ҷо як ташхисгоҳ бо тамоми таҷҳизотҳои муҳимтаринашон ба истифода дода шуд, зеро дар солҳои охир ташхисгоҳи ба талаботи замон ҷавобгӯ танҳо дар шаҳри Хоруғ буданд ва имрӯз як навгарии дигар дар хадамоти оғохон он аст ки як ташхисгоҳи дигар дар ноҳияи Рӯшон ба фаъолияти худ шурӯъ намуданд. паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ба соҳаи тандурустӣ диққати ҷиддӣ медиҳад ва ин аллакай амалӣ шуд ба тамоми таҷҳизотҳои тиббие ки тарҳи замонавӣ ҳама бо дастгириҳои шарикони рушд дар ноҳияи Рӯшон фаъолият карда истодааст. ин маҳз танҳо ба хотири беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ дар тамоми вилоят аст. бори дигар изҳори миннатдорӣ баён мекунем ба ҳамаи онҳое ки дар
تشکیل نمودن این مرکز طبی سهم ارزنده خود را گذاشتند. همکاری دوجانبه حکومت کشور با شریکان رشد امکانیت میدهد خدمترسانی طبی در قلمرو ولایت به سطح صفتا نو برآورده شود.